افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌ها در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. салом набераҳои бибӣ. ана боз вақти афсонахонӣ расид. ин шаб ман ба шумо аз китоби афсонаҳои халқи тоҷик як афсонаи зебои малахакро мехонам. зани як одами фақир ба ҳаммом рафт. ҳаммомчизан ӯро ба ҳаммом роҳ надода гуфт: имрӯз зани сарфолбини подшоҳ ба ҳаммом даромадааст ва амр додааст ки каседро ба ҳаммом роҳ надиҳам. фақирзан аз ин ҳаракати ҳаммомчизан маъюс шуда ба хонааш баргашт ва дар хона бо шавҳараш ҷангу ҷидол сар карда гуфт: ё сарфолбини подшоҳ мешавӣ, ё маро талоқ медиҳӣ ва ғайр аз ин роҳи сеюмӣ нест. фақирмард дар ҳолати душвор монда буд. ӯ фикр мекард: агар ин зан аз дастам баромада равад, мумкин нест ки ман зани дигаре гирифта тавонам. агар фолбинӣ мекунам гӯям, аз ин кор хабаре надорам, пас чӣ бояд кунам? фақирмард бо ҳамин мулоҳизаҳо ба зани худ гуфт: чорае ғайр аз ин нест ки ман бояд ба хотири ту фолбинӣ кунам, аммо ин корро ҳеҷ намедонам. акнун худат роҳ нишон деҳ, зан. ман ба фолбин шудан тайёрам. занак дар ҷавоби шавҳараш гуфт: ҳозир бархезу ба дарбори подшоҳ рав ва арз кун ки ман фолбин мебошам. ҳар чизе ки подшоҳ аз ту пурсад, муҳлат гир. ба хона биё ва ман ҷавобашро мегӯям. ту рафта ба подшоҳ ҷавоб медиҳӣ. фақирмард тарсону ларзон ва паси сархорон ба дарбори подшоҳ рафта арз кард ки ман фолбин мебошам ва ба хизмат тайёрам. иттифоқо ҳамон рӯз як дона алмоси подшоҳ гум шуда буд ва фолбинҳои дигар, ҳатто сарфолбин ҳам дуздро наёфта буд ва подшоҳ ба як фолбини нав муҳтоҷ буд. бинобар ин арзи фақирмард даррав қабул шуду ӯро подшоҳ ба ҳузураш дароварда ёфта додани алмоси худро ба ӯ фармон дод. алмос? ин чӣ бошад? фикр кард фақирмард. подшоҳ аз андешаманд шуда истодани фолбин пай бурд ки ӯ чӣ будани алмосро худ намедонад. бинобар ин изоҳ дод: алмос як чизи қиматбаҳост ки барои зиннат ба кор меравад. хусусан алмоси ман аз ҷинси бисёр аъло буд. агар вайро ёфта диҳӣ, ҳаққи хизматат хароҷоти яксолаатро мебардорад. фақирмард аз чизҳои зиннатӣ танҳо марҷонро шунида буд, зеро зани ӯ ҳамеша: дигар занон марҷон доранду ман надорам, ба ман ҳам марҷон ёфта деҳ, гӯён ӯро таъна мекард. бо ҳамин мулоҳиза ба подшоҳ гуфт: медонам марҷон аст, то фардо ёфта медиҳам. подшоҳ гуфт: алмос аз марҷон басе қимматтар аст. медонам марҷон аст. марҷон хуб аст. гӯён фолбин сухани подшоҳро бурид. подшоҳ ба ин нодон дуру дароз гуфтугузор карда истоданро лозим надониста гуфт: хайр, хуб. чизе ки бошад, вайро ёфта медиҳӣ ё не? марҷон аст. то фардо муҳлат диҳед, шоҳам ёфта медиҳам. подшоҳ бе он ки ба ёфт шудани алмосаш боварӣ дошта бошад, фолбинро рухсат дод.
фолбин ба хонааш омада воқеаро ба занаш ҳикоя кард. зану шӯй дар бораи фардо ба подшоҳ чӣ ҷавоб доданро маслиҳат мекарданд ки дарвоза тақ-тақ шуд. фолбин дарро кушод. як зани ҷавони соҳибҷамол ки сару рӯяш бо зиннатҳои шоҳона ороиш дода буд ба хона даромад ва фолбинро ба гӯшае бурда ба вай гуфт: ман ба шумо 100 тиллои сурх медиҳам ки фардо сири маро дар пеши подшоҳ фош накунед. лекин барои дурӯғ набаровардани сухани имрӯзаи шумо ман алмосро ба мурғи марҷон мехӯронам. шумо фардо ба подшоҳ гӯед ки алмосро мурғи марҷон хӯрдааст. подшоҳ мурғро мекушонад ва алмос аз даруни мурғ мебарояд. подшоҳ бошад ба шумо ҳаққи хизмати дурусте медиҳад. подшоҳ бе он ки ҳақиқати ҳолро донад 100 тиллои нақдро аз дасти зана гирифта таклифи ӯро қабул кард ва хеле хурсанд ҳам буд ки аз ғайри чашмдошташ роҳи ёфта додани чизи гумшудаи подшоҳро ёфт. воқеа ин тавр буд. алмоси подшоҳро ҳамин зани соҳибҷамол ки канизаки подшоҳ буд, марҷон ном дошт, дуздида буд. вақте ки байни подшоҳ ва фолбин дар бораи алмос сухан мерафт, ӯ аз пушти дар гӯш медод. модоме ки калимаи марҷонро аз забони фолбин шунид, яқин донист ки ӯ дуздро ёфтааст ва ба чӣ мулоҳиза ки бошад, аз дасти ӯ ситонида додани вайро ба фардо мавқуф гузоштааст. вақте ки фолбин ба хонаи худ баргашт, канизакам аз дунболи ӯ давида ва ба тарзе ки дар боло дидем, кори худро ислоҳ кард. фардои он рӯз фолбин алмоси подшоҳро аз даруни мурғи марҷон ёфта дода соҳиби инъом шуд. баъд аз 1 ҳафтаи ин ҳодиса хазинаи подшоҳро дуздиданд. тилло, танга ва ҷавоҳироти бисёреро гирифта бурданд. подшоҳ боз фолбинро кас монда, ёфта додани чизҳои аз хазинаи гумшудаашро аз вай хоҳиш кард. фолбин ба ҳоли душворе монда, ҳар чӣ қадар дер шавад, ҳамон қадар беҳтар аст гӯён, аз подшоҳ 40 рӯз муҳлат гирифта ба хонаи худ омад ва бо зани худ маслиҳат мекард. аммо ҳеҷ тадбире ба хотирашон намерасид ки бо вай хазинаи гумшударо пайдо кунанд. фолбин ба зани худ мегуфт: хурдтаракони азиз, шумо қисми аввали афсонаи малахакро шунидед. идомаи ин афсонаро пагоҳ дар ҳамин вақту соат мешунавед. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳо дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. شیرین برم